имрӯзҳо бо бунёди боғҳои фарҳангиву фароғатии симои пойтахти азаму шаҳри Душанбе зебою назарабо мегардад. Дар баробари бунёди боғҳои фарҳангӣ дар ҳар як гӯшаи боғҳо барои солимгардонии сокинони пойтахт майдончаҳои варзишӣ ташкил карда шудааст. салом ба он нафароне ки ин лаҳза ба тозагӣ ба шабакаи Бавристон пайвастанд. айни ҳол мо ҳайати эҷодӣ дар муассисаи давлатии боғи парчами миллӣ қарор дорем ва тасмим гирифтем то шумораи навбатӣ барномаи матинро бо варзишгарони наврас аз ин макони зебо манзуратон намоем. ёдовар мешавем ки барномаи матин бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе таҳия мегардад. маслиҳат медиҳем моро муддате ҳамроҳӣ кунед, чунки дар пеши моро бозиҳои ҷолибу шавқоваре мунтазир аст. дӯстони азиз, мегузарем ба муаррифии иштирокчиён ва ҳайати ҳакамон. иштирокчии якуми барнома Аҳмад Саймаҳмадов. ман 2.5 сол мешавад ки дар гӯштини самбо машқ мекунам. ман нозукиҳои гӯштини самборо аз устод варзиш Абдураҳмон Абдуллоев омӯхтам. ман ҳамагӣ дар 9 мусобиқа иштирок кардам ва 7 медал дорам. аз самбочиёни тоҷик ба ман хушқадам Хусравов маъқул аст. ман мехоҳам мисли вай чемпион шавам. иштирокчии дуюми барнома Саидҳиҷрон Ҷалилов. ман навомӯз ҳастам. дар гӯштини тарзи озод 2 моҳ мешавад ки машқ мекунам. устоди ман Қамариддин Ҷалилов мебошад. ман мехоҳам ки бисёртар машқ кунам ва дар мусобиқаи аввалин медали тилло ба даст орам. иштирокчии сеюм Аюб Ҷалилов. гӯштинги тарзи озод ба ман писанд аст. ман 1 сол шудааст дар ин гӯштинг ман машқ карда истодаам. дар муддати 1 сол ман дар бисёр мусобиқаҳо иштирок кардам. ман дар 1 сол 6 та медал ба даст овардам. дар оянда мақсад дорам ки бисёр дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ширкат кунам ва боз мехоҳам ки устод шавам, шогирд тайёр кунам. иштирокчии чоруми барнома Муҳаммад Сироҷиддинзода. ман тарбияи ҷисмонӣ ва варзишро дӯст медорам. айни ҳол дар гӯштинги тарзи озод машқ мекунам. устоди ман Қамариддин Ҷалилов аст. ман ҳамагӣ 13 медал дорам ва 8 тааш тилло мебошад. дар оянда мехоҳам ки парчамбардори миллат бошам. иштирокчии панҷум Ҷамшед Хоҷаев. ман машқро аз кикбоксинг оғоз намудам ва дар мусобиқаҳо иштирок намудам ва сазовори ҷойи 2 ва 3 гаштам. боз ба ман гӯштинги ҷудо писанд аст. мехоҳам ба тарбияи ҷисмонӣ машғул бошам ва баданам солим бошад. ва ниҳоят иштирокчии охирин Идрис Саидов. тӯли 4 сол мешавад ки қоидаи гӯштини тарзи озодро меомӯзам. дар муддати 4 сол ман 20 медалро ба даст овардам. дар мусобиқаи шаҳри Хоруқ, шаҳри Норак ва ноҳияи Данғара иштирок кардам ва дар оянда мақсад дорам ки чемпион шавам. мегузарем ба муаррифии ҳайати ҳакамон. устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон, довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ Қамариддин Ҷалилов. довари барномаи имрӯза Мубин Ҳалимов. дӯстони азиз, инак мегузарем ба шарти аввали барнома. дар шарти аввали барнома дараҷаи суръатнокии иштирокчиён санҷида мешавад. барои иҷрои ин шарт Аҳмад Саймаҳмадовро даъват мекунем. инак дӯстони азиз, бо штаки довар шарти аввали барнома оғоз гардид ва иштирокчии якуми барнома Аҳмад аст ва мебинем ки масофаи 40 метрро дар муддати чанд сония тай мекунад. дӯстони азиз, Аҳмад Саймаҳмадов масофаи 40 метрро дар муддати 7.36 сония тай намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Саидҳиҷрон Ҷалилов. инак Саидҳиҷрон Ҷалиловро мебинем, бинандагони гиромӣ, ва суръаташ бениҳоят баланд аст. аҳсан мегӯем. Саидҳиҷрон Ҷалилов масофаро дар муддати 6.38 сония
тай намуд. навбати иштирокчии сеюм фаро расид. ва инак иштирокчии шумораи 3 шартро иҷро мекунад ва мебинем ки то кадом андоза аз зуда иҷрои шарт мебарояд. аюб ҷалилов масофаи 40 метрро дар муддати 670 сония тай намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди муҳаммад сироҷиддинзода. тамошобинони азиз бори дигар ёдрас мешавем ки масофа 40 метрро ташкил медиҳад. варзишгаронро зарур аст ки бояд ҳарчи зудтар ин масофаро тай кунанд. муҳаммад сироҷиддинзода масофаро дар муддати 758 сония тай намуд. навбати иштирокчии панҷум фаро расид. ва бинандагони гиромӣ, акнун мебинем ки иштирокчии панҷум оё метавонад ки дар кӯтоҳтарин муддат масофаро тай созад. ҷамшед хоҷаев масофаро дар муддати 685 сония тай намуд. навбати Идрис Саидов фаро расид. иштирокчии ниҳоиро мебинем, бисёр суръаташ баланд аст, аҳсан мегӯем. Идрис Саидов масофаро дар муддати 597 сония тай намуд ва ҳамин тавр дар ин шарт ғолибияти софро ба даст овард. чун шарти аввали барнома аз давидан оғоз ёфт, Идрис Саидов нисбат ба дигарон маҳорати хуби давандагӣ нишон доду соҳиби 10 хол гашт. Саиди Ҳиҷрон Ҷалилов бо 9 имтиёз дар зинаи дуюми ҷадвал мавқеъ гирифт. Аюб Ҷалилов бо 8 хол ба сегонаи беҳтаринҳо шомил шуд. Ҷамшед Хоҷаев дорои 7 хол, Аҳмад Саймаҳмадов соҳиби 6 имтиёз ва Муҳаммад Сироҷиддинзода бо 5 хол дар ҷои шашум қарор гирифт. бинандагони гиромӣ расидем ба шарти дуюми барнома. дар шарти аввали барнома дараҷаи суръатнокии варзишгарон санҷида шуд. акнун дар ин шарт қувваи ҷисмонии онҳо санҷида мешавад. барои иҷрои ин шарт Аҳмад Саймаҳмадовро даъват мекунем. дӯстони азиз, бо уштаки довар шарти навбати оғоз гардид. акнун мебинем ки машқи болофишориро Аҳмад иҷро карда истодааст бидуни хатогӣ ва онҳоро зарур аст ки бояд ана ҳамин гуна ин амалро иҷро намоянд. ҳар як шарт ба худ албатта як қоидае дорад. варзишгар бояд кӯшиш намояд ки ҳар як шартро бехатогӣ иҷро намояд ва дар ин ҷо албатта довар ва ҳамзамон ҳайати ҳакамон низ ба инобат мегиранд ҳар як амалҳои эшонро. аллакай мебинем ба ларзиш омаданд дастони варзишгари аввали барномаамон. Аҳмад Саймаҳмадов машқи болофишориро 24 маротиба иҷро намуд. навбати Саиди Ҳиҷрон Ҷалилов фаро расид. инак Саиди Ҳиҷрон ба шарти барнома пардохт. дӯстони азиз, албатта дар чунин боду ҳавои тоза, дар чунин як манзараи дилкашу дилрабо барои ҳар як варзишгар мувофиқ аст машқу тамрин кардан, гузарондани ин гуна барнома ва ҳамзамон иҷро намудани ин гуна шартҳо бисёр як таъсири мусбат мерасонад ва бисёр як фазои хуб аст дар боғи парчами давлатӣ ва фикр мекунам ки барои истироҳату фароғат барои сокинони пойтахти азизамон бисёр як макони муносиб аст ва мебинем ки бо машаққатҳои зиёд Саид Ҳиҷрон машқи болофишориро иҷро карда истодааст. бисёр хаста гардидааст. ӯро зарур аст ки бояд амали мазкурро бехатогӣ иҷро намояд. каму беш дар амалҳои ӯ хатогӣ ба назар мерасад. Саид Ҳиҷрон Ҷалилов амали мазкурро 30 маротиба иҷро намуд. навбати Аюб Ҷалилов фаро расид. инак Аюб бо суръати баланд машқи болофишориро шурӯъ намуд. акнун мебинем ки чанд маротиба ин амалро иҷро мекунад ва масофа миёни дастонашро ҳам бисёр калонтар гузоштааст. бояд масофа миёни дастон
мувофиқ бошад ва барои иҷрои ин амал онҳо ба мушкилӣ дучор намешаванд. Аюб Ҷалилов машқи болофишориро 36 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Муҳаммад Сироҷиддинзода. муҳаммад Сироҷиддинзода амали мазкурро хело хуб иҷро карда истодааст. офарин мегӯем. аз амалҳои ӯ маълум аст ки бо иҷро намудани ин машқ ошно аст. шумораи ададҳо аз 30 гузашт. ҳаракат карда истодааст шумораҳоро ба адади 50 бирасонад. ҳаракат мебинем ки ба хатогӣ роҳ дода истодааст. дӯстони азиз, дар иҷрои амалҳои Муҳаммад Сироҷиддинзода хатогӣ ба назар расид. ҳайати ҳакамон иҷрои амали ӯро 55 маротиба ҳисоб намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати иштирокчии панҷум. ҷамшед Хоҷаев амали мазкурро иҷро карда истодааст. ва бинандагони гиромӣ, ҷамшед Хоҷаев он мебинем ки машқи болофишориро иҷро карда истодааст. кӯшиш карда истодааст ки шартро ба хубӣ иҷро намояд. иҷрои амали Ҷамшед Хоҷаев 45 маротибаро ташкил намуд. навбати Идрис Саидов фаро расид. Идрис Саидов амали мазкурро иҷро мекунад. бинандагони гиромӣ, ёдрас мешавем ки барномаи матин бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе таҳия мегардад. довар зуд ишора мекунад ба Идрис ки шартро бидуни хатогӣ бояд иҷро намояд. шумораи ададҳо ба 55 наздик шуда истодааст. дӯстони азиз, аз сабабе ки Идрис Саидов ба хатогиҳои зиёд роҳ дод, ҳайати ҳакамон иҷрои амали ӯро 55 маротиба ҳисоб намуд. аз сабабе ки дар ин шарт натиҷаи ду нафар варзишгарон Муҳаммад ва Идрис якхела аст, ҳайати ҳакамон ба хулосае омад то ба ҳар дуи онҳо 10 холӣ бидиҳад. пас аз анҷом ёфтани шарти дуюм, Идрис Саидов шумораи холҳояшро ба 20 расонид. яку як бора се иштирокчӣ Саид Ҳиҷрон, Аюб ва Ҷамшед бо имтиёзҳои якранг 16-тоӣ мақомҳои мибаъдаро касб карданд. Муҳаммад Сироҷиддинзода бо 15 хол дар зинаи панҷум, баъдан Аҳмад мавқеъ гирифт ки соҳиби 12 имтиёз аст.
тамошобинони азиз, барномаи матнро аз муассисаи давлатии боғи парчами миллӣ идома медиҳем. Инак расем ба шарти сеюми барнома. Шарти навбатӣ гузаштани монеаҳо мебошад. Инак дӯстони азиз, Аҳмад Саймаҳмадов амали мазкурро иҷро мекунад ва акнун мебинем ки бисёр гузаштан аз ин монеаҳо бисёр мураккаб аст ва на ҳар кас метавонад ки аз уҳдаи иҷрои ин шарт ба хубӣ барояд ва ҳар нафаре ки агар дастони пурқувват дошта бошад метавонад ки ин амалро бидуни мушкилӣ бигузарад. Ва акнун яке аз монеаҳои бисёр мушкилгузар барои иштирокчии мо фаро расид ва хушбахтона инро бе ягон хатогӣ аллакай иҷро намуд. дӯстони азиз, Аҳмад Саймаҳмадов амали мазкурро дар муддати 40 сония иҷро намуд. навбати Саидҳиҷрон Ҷалилов фаро расид. Саидҳиҷрон Ҷалиловро мебинем дӯстони азиз, аҳсан мегӯем, бисёр хело хуб гузашта истодааст. Акнун мебинем ки чӣ гуна аз ин монеаҳои мушкилгузар мегузарад. Рӯз зарур аст ки бояд аз уҳдаи иҷрои ин шарт ба хубӣ барояд. Саидҳиҷрон Ҷалилов амали мазкурро дар муддати 17 сония иҷро намуд. Таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Аюб Ҷалилов. Аюб Ҷалиловро мебинем, бинандагони гироми шартро иҷро карда истодааст. Бисёр хело хуб гузашт аз ин монеаҳо. Акнун яке аз монеаҳои мушкилгузарро гузашта истодааст. Бисёр мушкил аст гузаштан аз ин монеаҳо. Аюб Ҷалилов амали мазкурро дар муддати 17 сония иҷро намуд. навбати Муҳаммад Сироҷиддинзода фаро расид. инак Муҳаммад Сироҷиддинзода амали мазкурро иҷро мекунад. аҳсан мегӯем, бисёр суръаташ баланд аст. зудтар бошед. сониyaҳо сипарӣ шуда истодааст. ғолиб дар ин шарт аз рӯи натиҷаи ҳарчи зудтар омадани онҳо муайян мешавад. иҷрои амали Муҳаммад Сироҷиддинзода 14 сонияро ташкил намуд. навбати Ҷамшед Хоҷаев фаро расид. инак Ҷамшед Хоҷаевро мебинем ки бисёр бо суръати баланд мегузарад. офарин мегӯем. бинед ки суръаташ хело хуб аст ва бояд шитоб накунад, эҳтиёткорона бояд аз ин монеаҳои мушкилгузар гузарад. иҷрои амали Ҷамшед Хоҷаев 14 сонияро ташкил намуд. навбати Идрис Саидов фаро расид. Идрис Саидовро мебинем дӯстони азиз ва мебинем ки дар муддати чанд сония шартро иҷро мекунад. Идрис Саидов амали мазкурро дар муддати 18 сония иҷро намуд. аз сабабе ки дар ин шарт ду нафар варзишгарон Муҳаммад ва Ҷамшед натиҷа якхела нишон доданд, ҳайати ҳакамон ба ҳардуи онҳо 10 холӣ дод. дар шарти сеюм ҳам Идрис Саидов бартариро аз даст надода бо 28 хол садрнишин аст. Ҷамшед Хоҷаев натиҷаи беҳтар нишон доду ба хатти дуюми ҷадвал баромад. Саидҳиҷрон Ҷалилов бо 1 хол камтар ба сегонаи беҳтаринҳо шомил шуд. Муҳаммад низ 25 имтиёз дар ихтиёр дорад. Аюб ва Аҳмад мутаносибан мақомҳои баъдиро ишғол намуданд. бинандагони гиромӣ расем ба шарти чоруми барнома. шарти навбатӣ яке аз машқҳои ҷисмонӣ мебошад. таваҷҷӯҳ мекунем ба ин шарт. дӯстони азиз, шарти навбатӣ оғоз гардид ва акнун мебинем ки дар ин шарт варзишгарон қувваи дастро месанҷанд. Аҳмад Саймаҳмадов амали мазкурро 20 маротиба иҷро намуд. навбати Саидҳиҷрон Ҷалилов фаро расид. Саидҳиҷрон Ҷалиловро мебинем, бисёр суръаташ паст аст. рӯз зарур аст ки бо суръати баланд амали мазкурро иҷро намояд.
бисёр иҷрои ин амал душвор аст. Бинандагони гиромӣ, онҳо бо қувваи даст вазни худро мебардоранд. 17 шумораи ададҳо ба 21 расид. Саид Ҷон зарур аст ки бояд сурати худро боз ҳам баландтар намояд, кӯшиш намояд. Саид Ҳиҷрон Ҷалилов амали мазкурро 26 маротиба иҷро намуд. навбати Аюб Ҷалилов фаро расид. Аюб Ҷалиловро мебинем, бинандагони гиромӣ. аллакай мебинем ки пас аз иҷрои чандин шартҳо Аюб хаста гардидааст. дигар имкон надорад ки амали мазкурро зиёд иҷро намояд. бинед ки бисёр мушкил шудааст барои ӯ иҷрои ин амал. дигар имкон надорад. иҷрои амали Аюб Ҷалилов 21 маротибаро ташкил намуд. навбати Муҳаммад Сироҷиддинзода фаро расид. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 аҳсан мегӯем ба маҳорату истеъдоди Муҳаммад. 13 14 15 16 17 18 бинандагони гиромӣ бори дигар хотиррасон мекунем ки барномаи матн бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе аз боғи парчами миллӣ манзури шумо гарда истодааст. 7 8 9 Муҳаммад Сироҷиддинзода амали мазкурро 30 маротиба иҷро намуд. навбати Ҷамшед Хоҷаев фаро расид. Ҷамшед Хоҷаевро мебинем, бинандагони гиромӣ, бо сурати баланд амали мазкурро иҷро мекунад. 9 аҳсан мегӯем, аз адади 30 гузашт. аз сабабе ки Ҷамшед Хоҷаев ба хатогӣ роҳ дод, ҳайати ҳакамон иҷрои амали ӯро 27 маротиба ҳисоб намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Идрис Саидов. Идрис Саидовро мебинем, бинандагони гиромӣ, яке аз варзишгарони фаъол, яке аз варзишгарони беҳтарини барномаи имрӯза аст ки шартро иҷро карда истодааст. аҳсан мегӯем ба ҳунару истеъдоди Идрис Саидов. фикр мекунам кифоя аст. Идрис Саидов амали мазкурро 34 маротиба иҷро намуд ва билохира дар ин шарт дастболо гардид. баъди хотимаёбии шарти чорум дар ҷадвал тағйирот ба назар нарасид, чун пештара Идрис Саидов садрнишин аст. Ҷамшед Хоҷаев бо 34 хол дар зинаи дуюм қарор гирифт. Муҳаммад Сироҷиддинзода натиҷаи беҳтар нишон доду ба хати сеюми ҷадвал баромад. Саид Ҳиҷрон дорои 32 хол, Аюб соҳиби 30 имтиёз ва Аҳмад 24 холро дар ихтиёр дорад.
دوستان عزیز هستیم با شرط نهایی برنامه شرط نوبتی یکی از مشق‌های جسمانی میباشد که به طور یکجایی اجرا کرده می شود. اینک دوستان عزیز شرط نهایی برنامه متین آغاز گردید. اکنون میبینیم که در شرط نهایی ورزشکاران به طور یکجایی قوه سنجی می نمایند و از میان آنها میبینیم که بهتر و خوبتر این عمل رو کی اجرا می نماید و اکنون پس از اجرای این شرط تقدیر غالب و جایزه‌داران برنامه متین معین می‌گردند. بنابراین آنها رو ضرور است که هر قوه و نیرویی که دارند با تمام هستی باید در این شرط صرف نمایند. در اینجا می‌بینیم که داور اشاره می‌نماید که شرط رو باید به یگان خطاگی آنها اجرا نمایند. الکی یک نفر ورزشگر جمشید خوجایف از ادامه بازی دست کشید. 5 نفر ورزشگر دیگر ادامه میدهد شرط رو. و اکنون میبینیم دوستان عزیز که در این شرط خوبتر و بهتر تاخیر سوداگری می نماید. و در اینجا میبینیم که اشتراکچی تحت رقم 4 شرط رو خیلی خوب اجرا کرده ایستاده است. احسن میگوییم با محمد سیراج‌الدین زاده. بار دیگر یادرس میشویم که برنامه متین رو با دستگیری رئیسان کار با جوانان و ورزش شهر دوشنبه از مؤسسه دولتی باغ پرچم ملی با ورزشکاران نورس منظور شما گردانیده ایستاده ایم. و اکنون میبینیم در اینجا باز یک نفر ورزشگر دیگر احمد سعیم احمدов از ادامه بازی دست کشید. 4 نفر ورزشگران دیگر با خستگی های زیاد با لرزش های زیاد شرط رو ادامه داده ایستادند. و در اینجا باز یک نفر دیگر اشتراکچی دیگر ایوب جلیلov از ادامه بازی دست کشید و ادریس سعیدov هم نیست. و بالاخره در این شرط در این میبینیم که 2 نفر دیگر حالا هستند دوستان عزیز شرط رو ادامه داده است. اشتراکی سعید هجران و محمد سعید هجران رو میبینیم که بسیار به خطاگی‌های زیاد راه داده است. او رو ضرورت که باید پایه‌های خود را راست نگاه دارد. انا همین گونه باید پایه‌هایش راست باشد. احسن میگوی بالاخره در اینجا سعید هجران از ادامه بازی دست کشید. دوستان عزیز فکر میکنم این شرط هم برای اشتراکچیان و هم برای شما خیلی جالب و شوق‌آور گذشت. پس از رقابت طولانی از میان 6 نفر ورزشگران محمد سیراج‌الدین زاده دست بالا گردید. дар шарти ҳалкунанда ҳам Идрис Саидов пешсафиро аз даст надод. Дар маҷмӯъ ӯ 46 холро соҳиб шуд. Муҳаммад Сироҷиддинзода дар шарти ҳалкунанда маҳорати хуб нишон доду ба хатти дуюми ҷадвал баромад. Саид Ҳиҷрон 41 имтиёзро соҳиб шуд. Ҷамшед бо 39 имтиёз дар зинаи чорум, баъдан Аюб ва Аҳмад қарор гирифтанд. тамошобинон азиз пас аз иҷрои шартҳои барномаи матин ғолиб ва ҷоизадорон муайян гардиданд. зинаи сеюми барномаи матинро Саид Ҳиҷрон Ҷалилов касб намуд. аҳсан мегӯем ба Саид Ҳиҷрон тавонист ки бо заҳмату талошҳои зиёд мақоми ифтихориро аз они худ намояд. امروز برای من خیلی خاطرمون است که در برنامه متین جای سوم رو گرفتم. باغ پرچم ملی به من محقول شد. ما در این باغ بازی‌های شوق‌آور گذراندیم. اکنون در آینده می‌خواهم که من در گشتن طرز آزاد چمپیون جهانی شوم. тамошобинон азиз мақоми дуюм бошад насиби муҳаммад Сироҷиддинзода гардид. офарин мегӯем.
احسن میگویم با محمد توانست که جای دوم رو از آن خود نماید. از جانب رئیست کار با جوانان و ورزش شهر دوشنبه به هر یکی آنها مدال و افتخارات تقدیم می‌گردد. طبق نتیجه گیری هیئت حکمان قهرمان برنامه امروزه متین ادریس سعیدов گردید. احسن میگویم با ادریس سعیدов که توانست که در برنامه امروزه عنوان قهرمانی رو از آن خود نماید. آفرین میگویم با ادریس سعیدов. من برای که جای یکم را گرفتم از همه زودتر بودم. در جان من این مدال و به شما هدیه میکنم. جهت اشتراک فعالانه در برنامه متین از جانب رئیست کار با جوانان و ورزش شهر دوشنبه و دیگر اشتراکچیان افتخارنامه سپرده می شود. افتخارنامه به جمشید خوجاєв سپرده می شود. افتخارنامه دیگر باشد به ایوب جلیلов مکافاتانیده می شود. افتخارنامه دیگر باشد به احمد سعید محمدov سپرده می شود. بینندگان گرامی این بود برنامه متین که با دستگیری رئیست کار با جوانان و ورزش شهر دوشنبه از مؤسسه دولتی باغ پرچم ملی منظور شما گردید. باوری کامل داریم که برنامه امروزه متین به شما نیز پسند آمد. خیر تا برنامه آینده.